салом мухлисони ҳамешагии барселона ва канали барса TJ. ҳарчанд ҳайати барселона 100% ба тамринҳои пеш аз мавсимӣ ҷамъ нашудааст, вале Ханси Флик бо маром ҳар рӯз тамринҳоро мегузаронад. аксари бозингарон иқрор шуданд ки дербоз бо чунин фишор ҳолати физикияшонро ба мавсими нав омода накарда буданд. бозингарони дар иҷора буда низ ба идораи Флик афтидаанд, вале ҳоло касе кафолати дар барса монданро нагирифтаасту нақшаҳои даста барои равзанаи трансферӣ то ҳол фаъол мебошад. Флик худ чунин ибрози назар намуд ки муносибати ман бо Деко хуб аст, ӯ корашро дар сатҳи олӣ иҷро мекунад ва ба ман писанд аст. ҳадафи мо дастаи сифатан олӣ сохтан мебошад. вақте ман ба бозингарони ҷавон менигарам, фикр мекунам ки ба мо нафаре лозим аст ки бозиро бо ғалаба ҷамъбаст кунонад. футболбозони ҷавони даста хело маҳорати хуб доранд ва мо бояд кӯмак кунем ки онҳо рушд кунанд. ин аст мақсад ва философияи Барселона. оё ин гуфтаҳои Фликро ҳамчун ишора ба Левандовски ҳисоб кардан мумкин аст, чунки маҳз ӯро барои ин ҳадафҳо гирифта буданд. тамоми мавсим расонаҳо ишора мекарданд ки ҳамлагари полшагӣ метавонад тарки даста кунад. гӯё ба ӯ аллакай пешниҳодҳо аз MLS, Арабистони Саудӣ ва ҳатто аз Атлетико Мадрид омада бошад. баъди рафтани Алваро Мората ин хабарҳо бештарам шуданд, вале Роберт ҳолатро ҳеҷ не ки шаҳр диҳад. агенташ бошад ин маълумотҳоро рад мекунад. новобаста ба ин ҳам манбаъҳои варзишӣ дигар чизро менависанд. Барселона эҳтимолан охирин дастаи бузурги Левандовски мешавад ва ба тарки даста кардан ӯ шитоб надорад. нуқтаи асосӣ маоши ӯ аст ки 31 миллион евро дар як мавсим ягон даста пардохт карданӣ нест. маоши Роберт аз Мбаппе дида баланд мебошад. аз рӯи бонусҳо Килиан маблағи бештар ба даст меорад, вале маошаш аз Левандовски пасттар аст. ин албатта барои Барселона ва политикаи иқтисодияш бад мебошад ва барои ҳамин даста ҳадафи фурӯши якчанд бозингаронро дорад. ҳамзамон омадани Нико Уильямс, Дани Олмо дар нақша аст ки бояд ба онҳо маош дода шавад. Левандовски бешубҳа ҳамлагари хуби футболи муосир аст, вале бояд иқрор шуд ки вақташ аллакай гузаштаасту даста бояд сари вақт ба насли ҷавон диққат равона кунад. навори мо бо дастгирии ширкати Ягекс омода шудааст ки ҳамеша бо пешниҳоди коэффициентҳои баланд ва хизматрасониҳои босифат фазои варзиширо васеътар ва тамошои бозиҳоро ҷолибтар мегардонад. дар Ягекс регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ин ба баъд муҳимтар аз ҳама барои шаҳрвандони Тоҷикистон бонус то 8000 сомонӣ дар аввалин ҳисобпуркунӣ бо промокоди TJBARCA пешниҳод мекунад. барои соҳиб шудани бонус шумо метавонед ба ссилкае дар комментария буда дароед. ба ҳама муваффақият. ба назар Илкай Гюндаган бозии воқеии шоҳмотро оғоз кардааст. танҳо ба ҷои фигураҳо ӯ пешниҳодҳои клубӣ дорад. ин навбат пешниҳоди дастаи қатарии Алсад пайдо шуд ки на танҳо дастаи ситораҳои ҷаҳони футболро ҷамъ овард, балки онро бо квотаҳо барои шартномаҳои пурарзиш пурт кард. тибқи маълумотҳои охирин Гюндаган пешниҳоди шартномаи 3 соларо гирифт ки ҳама чизро аз маоши сарватмандона то мукофотҳои ояндадор ва шояд ҳатто чихолҳои тиллоии айфон дар бар мегирад. ба назар мерасад ки Алсад қарор кардааст ки агар Гюндаганро ба даста наорад, ҳасрати ҳунари волояшро дар оянда дар хобашон мебинанд. аммо Илкай ки борҳо исбот кардааст ки на танҳо дар майдон, балки берун аз он низ қодир аст ки интихоби оқилона кунад, то ҳол ба хулосае наомадааст. вай метавонад ин ҳолатро ҳамчун карнай дар гуфтушунид истифода барад ки аз робарияти кунунӣ ё эҳтимолан дастаи нави худ хоҳиш кунад ки ба ӯ шартномаи муқобил пешниҳод кунанд. барои онҳое ки намедонанд, Алсад на танҳо клуби қатарӣ аст, балки як толори VIP футболӣ мебошад ки дар он муҳит на танҳо бароҳат, балки боҳашамат аст. дар он ҷо аллакай ситораҳои чун Хави Эрнандес ва Санти Касола баромад мекарданд. мумкин аст ки Гюндаган интизор шавад ки бубинад ки аз ҷониби дигар дастаҳо чӣ гуна пешниҳодҳо мешаванд. шояд ба ӯ шартҳои ҷолиб ё мукофотпулиҳои бештар ваъда дода шавад. то он даме ки мо интизори хабари он ҳастем ки гуфтушунидҳо чӣ гуна сурат мегиранд, биёед ба ёд меорем ки худи Гюндаган маҳораташро дар майдон чӣ хел нишон дода истодааст. аз голҳои аҷиб то голҳои таърихӣ. ҳоло бошад ӯ дар назди интихоби муҳиме қарор дорад ки метавонад карьераи худро тағйир диҳад. Барселона мехоҳад нимҳимояи худро тақвият диҳад. Нголо Канте боз дар шортлисти каталониҳо ҷой гирифт. чунин ба назар мерасад ки каталониҳо Нголо Кантеро фаромӯш карда наметавонанд ва ин тааҷҷубовар нест, чунки вақте ҳунари ин футболбози фаронсавиро бо ин сатҳи бозӣ мебинед, бетаваҷҷӯҳ будан ғайриимкон аст. тибқи иттилои манбаъҳо, Барселона бори дигар ба Канте ки ҳолу шарафи Ал-Иттиҳодро дар Арабистони Саудӣ ҳимоя мекунад, диққат дода истодааст. Канте ки 2 соли охир ҳамчун қаҳрамони киберпанк
ки гого ба сюжет медаромад дар рӯйхати бозингарони мехостаи нилнуриҳо буд, аммо то ҳол каталониҳо барои трансфераш қадамҳои қатъӣ нагузоштаанд. Акнун Барса бори дигар имкони имзои нимҳиматгари фаронсавиро баррасӣ мекунад ва чунин ба назар мерасад ки ин на танҳо як диққати оддӣ чун ҳарвақта, балки ҳадафи ҷиддии даста гашта истодааст. Каталониҳо ҳатто пас аз чемпионати Аврупо дар Олмон ки Канте дар майдон медурахшид, ҳунар ва ҳолати ҳозираи футболбозро бо диққат таҳлил кардаанд. Нақшаи Барселона иҷораи Канте аст, аммо тавре ки мегӯянд нақшаҳо танҳо дар филмҳо ҳастанд ва дар зиндагӣ аксар вақт мо на он чизеро ки мехоҳем мебинем. Пас агар шумо фикр мекардед ки иҷораи Канте ба мисли иҷораи дучарха осон аст, шумо хато фикр мекунед. Пештар чунин дархост аз ҷониби Вест Хэм рад карда шуд. Эҳтимол аст ки Барселона бори дигар кӯшиш кунад ки Ал-Иттиҳодро бовар кунонад ки Канте бояд фавран ба Испания фиристода шавад, зеро ки шояд ин ҷодугари фаронсавӣ унсури нави муваффақиятҳои каталониҳо гардад. Ба ҳамин тамом дӯстон, бо мо бимонед то рӯйдодҳо ва овозаҳои нави трансферии дастаи Барселонаро сари вақт бифаҳмед. То наворҳои баъдӣ, хайр.